Ассалому алейкум подписчикони азиз. Дар навори имрӯза барои шумоён 45 сар бузхои фурӯшӣ пешниҳод мекунем. Яктиги лайкҳои зер кунтон, видеоролика то охир шуд тамошо кунтон. Агар буз хароб бошад, агар марамад видеоролика то охир шуд тамошо карда бузҳоро бо нархи дастрас харидор кунтон. Дӯстони азиз, обши 45 сар бузхои фурӯшӣ дарунашба дӯстони азиз 5-6 калонашай мондагаш майдатар дӯстони азиз, 4 такашай, 2 серкашай, 6 дигар бузҳои калон дӯстони азиз, 39-38 хулас калон бузҳои средни, бузҳои ҷойдорӣ барои шумо пешниҳод мекунем. дарунашба чапишаш ҳама гуфтосен соҳиби мо ҳама намуди бузҳои хулас калон синни солашон 2 моҳа сар кардагӣ 3 моҳа, 4 моҳа, 5 моҳа то 6 моҳая бузҳо ҳай дӯстони азиз. Аснонои инҷанда мода бисёр одам мода пурсидагӣ буд, барои шумоён модаш бисёртар дӯстони азиз, барои насл гирифтан 4 такаи калонашам ҳай дарунашба дӯстони азиз. Кадоматон харидори аниқ бошед, агар марамад дӯстони азиз бо нархи дастрас фурӯхта мешавад бузҳо. Марамад адресҳои мо Хуҷанд, ноҳияи Бобоҷон Гафуров. дӯстони азиз, масъалаи дастафкаш подписчикони азиз, масъалаи дастафкаш ҳамин территорияи Хуҷанд бошад, агар ройгон аст дастафкаш. Дигар тарафо то душанбе ҳамин гуфтаги нархҳо мо харидон, агар то душанбе соҳиби мо барои шумоён дастафка мекунанд дӯстони азиз. Ҳамин гуфтаги нархҳо мо харидон, агар не рафта дида баъд харидор мекунанд, гуфтаги одамо бошад, ин хелашмиам савдо шудан мегардад дӯстони азиз. Кадоматон дар кор бошад, марамад бо нархи дастрас фурӯхта мешавад. Масъалаи нарху навои бузҳо гузарем, агар масъалаи нарху навои бузҳо ино оптум фурӯхта мешавад, ҳамин 45 сар, агар ҳамаш як луқ харидор кунтон, агар 780 сомонӣ ҳар як донаш, боз муомилаи хушрӯ дорад дӯстони азиз. Не дастафкаш ки гӯйтон, агар 780 сомонӣ плюс дастафкаш ки дӯстони азиз. Марамад харидори аниқ боштон, агар занг занедтон бузҳоро харидор кунтон. Бузҳо ҳамаш як оила дӯстони азиз, якта оила бузҳошон ҳамаш дӯстони азиз. ҳама намуди бузҳо ҳай барои насл гирифтан беҳтарин бузҳо сорочно фурӯхта мешавад. Видеоролика обязательно поделиться кунтон, каналба подписаться кунтон, лайкҳоям зиёдтар монтон, ҳаракат кунтон, лайкҳои зиёдтар монтон. Сорочно фурӯхта мешавад бузҳо ман. Марамад агар 20-25 мехаридаги одамо бошад, агар ду кас бошадон, агар мана 45 яктатон 25 яктатон дигар 20 мехаридтон, мана бузҳо дува тақсим мекунтон худатон гифта дӯстони азиз. успед кунтон бо нархи дастрас пешниҳод кардосем, мана иқил нарху наво уже пашти нест.